Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ба канали ман хуш омадед. Дар ин рӯзҳои сарди зимистона иншоаллоҳ ки хуб ҳастед. Тақрибан як ҳафта пеш мо тӯй рафта будем, як маҳфили зебои тӯй, ҷойгаштаки духтарона. Аз ҳамон тӯй хостам ба шумо камтар видео гирифта нишон диҳам. Умедворам ки видеои маро то охирша тамошо мекунед, ба шумо маъқул мешавад. Комментария нависен, лайк монед. Дар охири видеоҳо, охир вақтҳо бисёр комментариҳотонам кам шуда. Ман мехоҳам ки шумо ягон чӣ нависен, фикри худтона дар бораи видеоҳои ма, ки хуб ҳастанд ё безеб ҳастанд, ягон фикртона нависед, бо ма видеоҳоро барои шумо шавқовартару хубтар кунам. Аз дастгириҳои шумо ҳама вақт ман миннатдорам. Раҳмат, ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, видеои маро тамошо мекунед. Ана дар бораи тӯй чӣ гуфтанӣ ҳастам, ки афсӯс, мумкин нест, ки ман арӯса нишон диҳам. Шумо худтон медонед, ки пагавай ягон хонаеда ки келин мешавад, мисол, вақте видеоро мебинам, мумкин ки маъқулшон нашавад, ҷанг кунам. Барои ҳамин ман арӯса намемонам. Ҳамаи ғарибое ки аз ватан дур ҳастед, соғу саломат ба ватантон омада расед. Худо кунад, ки шумоам ба ватан омада тӯйҳои тоҷикиро аз пеш бинед. Инҷа уже мо хона рафтаистем, тӯям тамом шуд. Анак ман мехоҳам дар бораи кори Фаберлик ба шумо якчанд маълумот диҳам. Видеоро нагзаронед, то охирша тамошо кунед, ба шумо маъқул мешавад. Апаи Марҷонаҷон дар компанияи Фаберлик хеле шуд ки кор мекунанд, уже ба званияи вице-директор расидагиянд. Корро хушрӯ меомӯзонанд, мефаҳмонанд, чун медонанд, уже ҳамаи раҳҳои осонша ба шумо нишон медиҳанд. Фаберлик ман медонам, ки охир вақтҳо бисёр шуда, барои ҳамин ман намехоҳам, ки шумо ҳамхе гуфта гузарен. Мумкин дар ҳамин ягон фоидааш ҳасте, ки ҳамаи одамо Фаберликда уже кор дуромадагиянд. Ҳамин одамо ай Фаберлик фоида мебинанд, сум ба даст меоранд, ки ай мо блогерро реклама мехаранд. Барои ман намехоҳам, ки шумо беаҳамиятӣ кунед, фурсати имрӯзаро ба пага намонед. Шумо метавонед, ки ай худи ҳозир сар кунед. Апаи Марҷонаҷон ҳамин рақамҳои ватсапшон, дар рақамҳои ватсапшон нависен, корро хушрӯ карда дар шумо меомӯзонанд. Чӣ саволе ки дорен, чӣ навгониҳое ки ҳаст, дар шумо ҳамаша мегӯянд, ҳаррӯза мефаҳмонанд, ҳаррӯза видеороликҳои омӯзишӣ дар шумо равон мекунанд, шумо ҳамаша ёд мегиред. Фаберлик қиин нестай, осонай. Баъд маҳсулотҳои Фаберлик ҳам бисёр маҳсулотҳои хуб ҳастанд. Ман худам истифода бурдагиам, ба шумо 100% гарантия медиҳам, ки ҳамаи маҳсулотҳо шумо дар маъқул мешаванд. Шумо барои худтонам метавонед, ки харид кунед. Беҳад маҳсулотҳои хуби босифат ҳам доранд. Умедворам, ки шумо апаи Марҷонаҷон да менависед. Ин кас бисёр занаки хушмуомила ҳастанд, ба шумо ҳамаи корра якта ба якта нишон медиҳанд. Аз рӯзҳои зарди зимистона ҳама гуфтанд, манам бояд бугум. Имрӯз дар Тоҷикистон -12 дараҷа хунук шудааст. Ҳама гуфтанд, мо ҳам дар ин ҳавои хунук қати духтарҷонам прогулка баромадем. То видеои оянда моро ҳамроҳӣ кунед.